ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, яке аз ситораҳои нави UFC Шон Оммели бо рекорди 14-1 гуфт ки барои чӣ бо ҷангварони топи вазни худ ҷангидан намехоҳад. биён суханҳои Оммелиро гӯш мекунем. одамо мехоҳанд ки ман дар мухорибаи навбатии худ бо ҷангварони топ вохӯрам. онҳо мехостанд ки ман дар мухорибаи охирони худ бо ҷангварони дар рейтинг буда мухориба гузаронам. аммо аз аввал ба ман мухориба зидди Луис Смолка доданд. дар ҳама ҳолат ман барои якчанд мухориба шартнома дорам ва фарқ надорад ки ман бо кӣ меҷангам, бо Смолка ё Пётр Ян. ба ман як намуд пул медиҳанд. Смолка баромад карда натавонист ва ба ҷои ӯ Крис Моутино баромад ва дар турнири калон ки мухорибаи асосӣ мухорибаи Конор буд, ман баромад кардам. Чел Сонен доимо мегӯяд ки бояд бо рақибони суст дар турнирҳои калон ҷангид. бисёри ҷангварони вазни 61 килограмм ва умуман бисёри одамони UFC маро барои ин кор бад мебинанд, чунки аз онҳо дида ман бисёртар диққати одаморо ҷалб мекунам. ман мухорибаҳои дурахшон ташкил мекунам, а вақте ки дигар ҷангварҳо меҷанганд, тамошобино аз зиқӣ дар телефонҳои худ Инстаграмро кушода тамошо мекунанд ва ба онҳо шавқовар нест ки дар қафас чӣ кор шуда истодааст, гуфтааст Оммели. хотиррасон мекунем ки аз рӯи хабарҳо Шон Оммели мухорибаи навбатии худро бояд ки зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук 8-ум рақами рейтинги вазни 61 кг Фрэнки Эдгард рӯзи 6 ноябр дар турнири UFC 268 гузаронад. яке аз мураббиҳои машҳури ҷаҳон Хавьер Мендес оиди мухорибаи дар пеш истода байни Майкл Чендлер ва Ҷастин Гэҷе фикрҳои худро баён кард. биён суханҳои Мендесро гӯш мекунем. ман каме зиёдтар ба ғалабаи Гэҷи боварӣ дорам, аз сабабе ки ӯ зарбаҳоро хуб бардошта метавонад. Ҷастин манаҳи сахт дорад. оиди Чендлер боша, пас аз ҳама проблемаи калони ӯ сус будани манаҳаш аст. ман фикр мекунам ки Гэҷи ва Чендлер дар стойка меҷанганд ва манаҳи якдигарро месанҷанд. онҳо ҳардуяшон гӯштингирҳои хубанд, аммо дар ин мухориба ба фикри ман гӯштинг намешавад. ба назари ман мухориба пурра дар стойка мегзарад. ман боварӣ дорам ки яктае аз онҳо дигариашро ба нокаут рой мекунад ва ман ҳамон шахсеро интихоб мекунам ки манаҳи сахттар дорад ва ин шахс Гэҷи аст, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунам ки UFC ният дорад ки мухорибаи Ҷастин Гэҷе ва Майкл Чендлерро рӯзи 6 ноябр дар турнири UFC 268 ташкил кунанд. дӯстон, шумо бо гуфтаҳои Хавьер Мендес розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэль Дос Аньос Хабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачевро муқоиса кард. биён суханҳои Дос Аньосро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки онҳо тамоман ҷангварҳои гуногунанд. ба фикрам ки зали AKA боварӣ доранд ки Ислам чемпиони навбатӣ мешавад. Ислам ҷангвари боистеъдод аст, не ки ман фикр мекунам ки Хабиб дигар аст. ман ин чиза аз рӯи гуфтаҳои шахсоне гуфта истодаам ки ҳам бо Ислам, ҳам бо Хабиб ва ҳам бо ман тамрин кардагиам. онҳо ба ман гуфтанд ки техникаи Ислам аз техникаи Хабиб дида хубтар аст. ӯ дар малакаҳои худ техникаҳои зиёд дорад, аммо ӯ тобоварии кам дорад. ӯ вақте ки монда мешавад, дарҳол кореро мекунад ки ӯро наҷот диҳад ва амалҳои фаъолона талаб накунад. а Хабиб боша баръакс, ӯ тамоман монда намешавад ва барои ҳамин бисёртар фаъолона кор мекунад. ман ин чиза дар вақти мухорибаҳои онҳо мебинам. Хабиб равиши ҷангро месозад, бисёртар фишор мекунад ва вақти худро дар бозӣ намегузаронад. ӯ шахсе ҳаст ки доимо ба пеш ҳаракат мекунад. Ислам боша бисёртар техникӣ меҷангад ва кӯшиш мекунад ки монда нашавад, гуфтааст Дос Аньос. хотиррасон мекунем ки мухорибаи Рафаэль Дос Аньос ва Ислам Махачев рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин мухориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.